сокинони ноҳияи кӯҳистони Мастҷоҳ ҷашни садаро бо риояи тамоми анъана ва суннатҳои ба ҷашн хос бо шукӯҳи хоса таҷлил намуданд. Ба ин муносибат сокинон номгӯи гуногуни хӯришҳо, маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, ниҳолҳо, гулу бутаҳо ва тухмии зироатҳои кишоварзиро ба намоиш гузоштанд. баромадкунандагон таъкид намуданд ки бо талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷашни сада дар замони истиқлоли давлатӣ дубора эҳё карда шуд. таҷлили ҷашни сада ба арҷгузориву гиромидошти расму оинҳои миллӣ, таҳкиму густариши боз ҳам бештари ҳисси миллӣ, ҳуввияту худшиносии мардуми Тоҷикистон ва ба ин васила огоҳ намудани насли наврас аз анъанаҳои миллии ниёгонамон ба ҳисоб меравад. дар ҷараёни чорабинӣ зикр гардид ки кишоварзони ноҳия соли сипаригардидаро бо дастовардҳои фаровони кишоварзӣ ҷамъбаст намуданд. ноҳияи кӯҳистони Мастҷоҳ ноҳияи картошкапарварии мамлакат ба шумор меравад ва кишоварзони ноҳия соли гузашта тибқи омурҳо зиёда аз 167 000 тонна ҳосили фаровони ин навъи озуқавории зарурӣ ҷамъоварӣ намуда, дар самти татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми муносиби худро гузоштанд. тавассути ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои нав ва анҷоми саривақтии корҳои агротехникӣ, деҳқонони ноҳия уҳдадор мегарданд ки истеҳсоли ояндаи онро ба 200 000 тонна расонанд. дар доираи таҷлил аз ҷашни сада хоҷагидороне ки дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба нишондодҳои намунавӣ ноил шуданд, ҳавасманд гардонида шуданд. дар идома барномаи фарҳангӣ ки аз ҷониби ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия омода гардида буд пешкаш гардид. иди садаро сокинони ноҳияи кӯҳистони Мастҷоҳ бо шукргузорӣ аз ватани ободу озод хушу хотирмон ҷашн гирифтанд.